духтаро мехоҳем ки ҳами қападаркара бигирен плюс ойлик бигирен ҳар 21 рӯз пас я моҳ пасам не 21 рӯз пас бо плюс бонус пли бо плюс модар пли, яъне ки шумо вақте ки дар компанияи мо кор мекунед, албатта ки компанияи Фаберликҷон шумо вақте ки таваллуд мекунед модар плитон мета. иқа шансҳои бриллианти танҳо дар ширкати мо, яъне дар ширкати Фаберликҷон. ҳамин любой корда агар хоҳиш дошта бошӣ кор кунӣ, ба ҳамаи муроду мақсадот мерасӣ. вақте ки бехуш бошӣ ва мегӯӣ не дуруға буд, ман натонистам, ё ки шумо дар наставникҳои нағз ғалдаги нестен. устоди ма бигем наставники ма апай Мадинаҷонае ки яке аз беҳтарин инсонҳои ҳамагӣ мешиносанаш. чандин ҳазор шогирдора тайёр кардагие, қариб 50% шогирдош подписчикои худи маҳай. яъне ки шумо мехоҳед дар группаи ма фақат мегӯем ку апай Софӣ мехоҳем дар группаи шумо регистрация бишем, марҳамат инами наставники ма апай Мадинаҷон инами ссилкара мечиҳем, рост ватсапи апай Мадинаҷон медуроем. вақтҳои пеш солҳо мезадем ба бриллианти директор мештин. апай Мадинаҷон боша дар муддати хеле ҳам кӯтоҳ бриллиантви директор иштагиян. апай Мадина дар Тоҷикистон зиндагӣ намекунанд, дар Россия зиндагӣ мекунанд. ҳатто ҳамсояи тоҷик надора, бор намефурӯша, фақат дар хона. ина шумо намерем бор бифурӯшен, барои рӯзғори хонаи худтон шампун, собун харид мекунед, плюс бонустон зиёд мешава, ойликтон зиёд мешава. яъне шумо хона ба хона намегарден. бисёр нафароне ҳастанд ки мега ки шавҳаромон намемонанд ки мо худмон нишон бутем ё ки овозмона бирорем ба голос гап занем. шар ва зарур нестай. и баҳона шида наметона. ҳамаи нозикиҳои кора апай Мадинаҷон шуморо мефаҳмона, ай ҳамин нол мефаҳмона то охирша. агар дилша биёвен ку дар ҳамин се каталог шуморо директор мекуна. иншаллоҳ ҳаракат кунед, соҳиби ҳама чӣ мешин. ба мегӯем ки оҳ апа кош ки барвақт мо регистрация мекардем. то ҳатто агар шумо дар ягон корхона кор кунед, гуфтам ки фарқ надорад синни сол аз 14 боло, тамоми занҳои хонашин, студент духтарако, занҳое ки дар ягон корхона кор мекунанд, метавонед ай кор омада ба ҳазур кори Фаберликтон пеш барен, чунки Фаберлик реҷаи корӣ надорад. кайте ки бекор шин пеш мебарен. марҳамат, чӣ савол дорем, ҳам ссилкара биҷиқен ё ки дар инстаграми апай Мадинаҷон нависен, шуморо бепул регистрация мекунанд, биген мо аз номи апай Софӣ Боно. иншаллоҳ ки соҳиби ҳама чӣ мешин, соҳиби хона, мошин, ҷош биёй, иншаллоҳ соҳиби самолёта мешин. фақат хоҳиш ба кор кардан ва шустрак будан.
بهترین گنجی که آدم یافت گر سیم و زر است. بهترین گنجی که گم کرد او محبت بوده است. عشق در دل شد. مردمان نام فرزند نخسته نام پیغمبر شود. ما تمنا میکنیم که این خاندان مادر شود. عزیزان میبرای بادام گل بادام بخارا بانه می نگه میکش ما را هبانه می نگه میکش ما را بادام گل بادام بخارا بانه می نگه تو مرا فاطمه شوهر داری